ассалому алайкум ҳамёрон азиз, аъзои гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 21 апрели соли 2024 мебошад ва мо дарахтҳои ниҳолҳои буттаҳои ангурҳоямонро дору пошида истодаем. имрӯз дору албатта дар боғи ман дар ноҳияи варзо воқеъ аст, дар деҳаи Чорбоғ. баҳори мо аз баҳори тарафи вилояти Хатлон 20 рӯз 25 рӯз дертар мебиёяд ва нашунамои ангури мо як қисмаш ба ана ҳамин ҳолат қарор дорад. ин ангури велик аст, дар ҳамин аҳвол қарор дорад. ана ин аша мо задем алакай ва ман бо чӣ дору мезанам? доруи фаликур ва моспилан. ба ҷои моспилан дилхоҳ доруро занед. акун ман бо моспилан омӯхта шуда моспилан мезанам, ба ман маъқул шуд. мана ин фаликур дар ҳамин зарфи дар пушти дорузани ман 20 литр аст. 20 грамм меандозем, чунки фаликури хитоӣ аст, қувватнокиаш 2 маротиба пас аст. агар шумо фаликури аз 5 литра ширкати Сингента гирад 5 грамм меандозед. 10 грамм дар 10 литр не, 5 грамм дар 10 литр. ман бошам 10 грамм рехтам, барои ки ин фаликури балака салакак камҷонтар аст. манава мо ҳамхел ҳамаи ҳамин баргҳоро мешӯем. ана бо бинед бе ғарз аз ин мо ҳар бехашро побел карда истодаем. боғро мана мобайнашро бо задем, побел кардем, бо мобайнашро бо меравем ҳоли баъд аз 2-3 рӯз бо мотоблок тагашро аввал хокӣ кунем. мана инро шустем ози ман. мана фаликур чӣ кор мекунад? фаликур ҳамон касали занг мезанад, дарахтҳо танааш занг мезанад ва дигар касалиҳоро мекушад. пешгирӣ мекунем, мо пешгирӣ карда истодем то боғи мо ба ҳамин дараҷаи касалӣ омада нарасиданаш мо инро пешгирӣ мекунем. оли мо боғро мо вай накардем, хушаҳои ангурашро тоқа накардем, баъд тоқа мекунем. мана бехашро побел карда истодем мо, алаф набошад. инҷашам алаф намешавад. соли гузашта ин алаф томиён буд, имсол ҳаракат мекунем, бе алаф кунем. замини мо ниҳоят замини серосил аст. ин замин сафед буд. ман дар мобайни 8-9 сол пору бисёр партафта сиёҳ замин кардам ва инро мебинед. ин пайванд аст, пайванди соли гузашта, пайванди ангури пахтақанд. имсол пахтақанд чӣ буданашро ман ба шумо сахт реклама мекунам. имсол барои шумо ба як 100-200 та ангури пахтақанд пайванд карда тайёр мекунам. пайвандҳои калон калон, то ки шумо аз ангури пахтақанд ниҳолаш харидорӣ карда дар хонаатон сабзонда ба роҳат хӯред, чунки дар ҳақиқат ангури пахтақанд ин ангур аст ки роҳат мекунед. маззаи қанд дорад, конфет мегӯм ку, маззаи карамелни дорад. хай худо хоҳад шумо пухт ман ба шумо нишон метиҳам, метавонед ба боғи ман омада ин шикамсери ангур хӯред, аз он ҷумла пахтақанд. мана ино пайвандҳои ҳамин сола ҳаст. мана ин нав кушода шуда истодааст. мана ино бастагӣ аст, ҳар якташ бо бастагӣ аст пахтақанд. ана инаш бинед, мана ин пайванд, аз инҷо пайванд, ана рафтагӣ, ана пайванд, то инҷо пайванд, ана ба пеш аз пайванд буромадагӣ. инро нес мекунем, инҳоро мо меканем пеш аз пайвандро ки ин қувватро гирифтааст. ана дидед, вай бечора навқ шуда шудааст, барои чӣ ки қувватро инҳо гирифта буданд. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд як навор аз боғи ман, деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб. ҳамдиёрони азиз, дар ёдтон гирем, ман пахтақанд ки гуфтам ки биёетон худо хоҳа моҳи август чашитон ҳатман биёе пахтақанда хӯрда роҳат мекунед. дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад.